салом дӯстон, ин навор махсус барои ютуб канали китобхон омода карда шудааст ва имрӯз мо бо шумо ба яке аз мавзӯъҳои ҷолиб ва дар мо на он қадар қадршаванда барои чӣ мо ба омӯзиши кайҳон такя мекунем, он ба мо чӣ фоида дорад ва барои дар замин зиндагӣ кардан чӣ кӯмак мерасонад дида мебароем. Агар шумо як маротиба ҳам фикр карда бошед ки барои чӣ инсоният миллиардҳо долларро барои омӯзиши кайҳон сарф мекунад, вақте ки дар худи замин муаммоҳои мубарзиёдате аст ва хуб нест ки ҳамин маблағҳоро барои замин сарф кунад, ин навор барои шумо мебошад. Биёед тасаввур мекунем, замин ин як заррачаи ночизии қум мебошад ва дар кайҳони бепоён ки аз ситораҳову галактикаҳо пур аст, дар байни онҳо шино мекунад. ин зарраи ночиз дар атрофи як ситораи оддӣ офтоб давр мезанад ва дар ин зарра як мавҷудоте бо номи инсон зиндагӣ мекунад ки кӯшиш дорад ҳамаи муаммоҳои худро ҳал кунад. ин мавҷудот чунон ба ҳаёти заминӣ вобаста шудааст ки ҳамаи он имкониятҳое ки коинот ба ӯ тақдим мекунад, инкор мекунад, намебинад ё ин ки дидан намехоҳад. мо ҳоло дар асри 21 бо норасоии манбаъҳо, бӯҳрони энергетикӣ ва низоъҳои глобалӣ рӯбаро шуда истодаем. аммо кайҳон дорои захираи беохири манбаъҳо ва энергия мебошад. пас чаро мо танҳо бо замин маҳдуд шавем? тадқиқи кайҳон бо хатарҳо ва мушкилиҳо пайваст аст, лекин он ба мо имкониятҳои аҷиберо мекушоянд. Маслан он тадқиқотҳо ё ин ки ихтироъҳое ки дар соҳаи кайҳон карда мешаванд дар ҳаёти ҳаррӯзаи мо бармехӯранд. Масалан, технологияи томографияи магниторезонансӣ ё ин ки ба қавли мардум МРТ бо шарофати таҳқиқи ядроҳо ва майдонҳои магнитӣ ба мо дастрас шудааст. мукофоти Нобел ки барои кашфи резонанси ядро дода шуда буд, сабабгори сохта шудани МРТ гашт ки имрӯзҳо барои ташхиси бемориҳо ва наҷот додани миллионҳо ҳаёт кӯмак мекунад. боз мисоли дигар НАСА ки миллиардҳоро барои омӯзиши кайҳон сарф мекунад. НАСА на танҳо кайҳонро омӯзиш мекунад, балки он технология ва ихтироъҳое ки дар пайи ин ихтироъ карда мешаванд, сохта мешаванд, ба ҳаёти ҳаррӯзаи мо ворид мекунад. Масалан, муҳаррикҳои Space Shuttle ки барои киштиҳои кайҳонӣ таҳия шуда буданд, барои эҷоди стансияи офтобӣ илҳом бахшиданд. ин стансияҳо ҳоло барои таъмини энергияи шаҳрҳои бузург ба монанди Невада ки аз стансияи офтобии 110 мегаватта ва 75 000 хонаи аҳолӣ онҷоро бо энергия таъмин мекунад, истифода мешавад. Масалан, боз як ихтирои дигар. соли 2008 Гигаpen як системаеро ихтироъ кард ки барои эҷоди тасвирҳои бузург ёрдам мекард ва дар асл ин система барои мирихгардон ихтироъ шуда буд. ин технология имкон медиҳад ки тасвирҳо бо дақиқияти хело баланд гирифта шавад ва дар тадқиқотҳои илмӣ ва ҳаёти ҳаррӯзаи мо истифода шавад. Масалан, боз як технологияи хело маъмул GPS ки имрӯзҳо дар телефонҳои мобилӣ ва системаҳои навигатсионӣ истифода мешаванд, дар аввал барои пайгирии мавқеи дастгоҳҳои кайҳонӣ ихтироъ шуда буданд. боз яке аз дастовардҳои муҳими тадқиқотҳои кайҳонӣ ин протсессорҳо ва технологияи ҳисоббарворӣ мебошад. ин талабот барои рушди технологияи микропротсессорҳо ва схемаи интегралӣ таъсир расонид. имрӯзҳо протсессорҳое ки дар натиҷаи тадқиқотҳои кайҳонӣ кашф шуданд, дар миллиону миллион дастгоҳҳо истифода мешаванд, аз компютери смартфонҳо то дастгоҳҳои тиббиву асбобҳои маишӣ. ба ғайр аз ин, светодиодҳое ки барои миссияҳои кайҳонӣ таҳия шуда буданд, имрӯзҳо дар агрономия низ истифода мебаранд. ҳоло растаниҳо дар шароитҳои махсус дар зери ин светодиодҳо месабзанд ва хато намешавад агар гӯем ки тамоми ҷаҳонро бо хӯрок таъмин мекунанд. ҳамчунин барномаҳои дастгирии технологӣ дар соҳаи молиявӣ барои ҳифз аз фиребгарон дар асоси технологияи кайҳонӣ таҳия шудааст. ин барнома дар аввал барои таъмини бехатарии парвозҳои кайҳонӣ буд ва ҳоло ба мо барои ҳифзи маълумотҳои молиявии мо кӯмак мекунад. инҳо буданд ҳамаги якчанд технологияҳо аз технологияҳои бешуморе ки аз паси омӯзиши кайҳон ба ҳаёти мо ворид шудаанд. кайҳон миллионҳо одамонро барои омӯзиши илм, технология илҳом мебахшад. ҷавононро ба илмҳои дақиқ, физика, математика, технологияҳо, муҳандисӣ ҷалб мекунад. ин барои ояндаи ҷомеаи мо хело муҳим аст. барои он ки олимони оянда, муҳандисони оянда ҷавонони ҳозираи мо мебошанд ки барои ҳал кардани муаммоҳои мураккаб, мушкилиҳо кӯмак мекунанд ва инноватсияҳои навро барои ин эҷод мекунанд.
агар ин дафъа касе аз шумо пурсад ки барои чӣ ба мо лозим аст ки миллиардҳо маблағро барои омӯзиши кайҳон сарф мекунем, гӯед ки ин танҳо хараҷот нест, ин сармоя барои ояндаи ҷомеа, барои ояндаи инсоният мебошад. кайҳон на танҳо дониши моро дар бораи олам васеъ мекунад, балки ҳаёти моро дар ҳамин замин ҳам қулайтар, бехатар ва беҳтар мекунад. аз технологияҳои тиббӣ то ҳалли мушкилиҳои энергетикӣ, ҳамаи ин бо шарофати омӯзиши кайҳон имконпазир шудааст. ва аз ёд набароред, ҳар боре ки мо ба истораҳо нигоҳ мекунем, уфуқҳои нав ва имкониятҳои нави инсониятро мекушоем.